номи ман Далер ва ҳар рӯз аз худо хоҳиш мекунам ки ҷони маро бигирад. ман натавонистам ба муҳит мутобиқ шавам. худамро наёфтам ва бовар намекунам ки ёфта метавонам. аз он вақте ки ман ҷаҳонро шинохтам, дар ятимхона будам. маро баъди таваллуд дар он ҷо гузоштанд. баъдтар мактаби интернат буд ва дар тӯли 10 сол ба ғайр аз он ҷо дигар ҷойро надидам. маро мезаданд, ғизои хуб намедоданд. аммо мактаби интернат хонаи ман буд. хонаи дигар ва шароити дигареро намедонистам ва надидам. оё шумо боре ба худ савол додаед ки чаро ин қадар хатмкунандагони мактаби интернат ба ҳамон як коллеҷ мераванд? дар сурате ки ҳамаи донишгоҳҳо барои мо квота доранд. ҷавоб хеле содда аст. коллеҷ дар назди мактаби интернат ҷойгир аст ва мо то вақте ки аз хонаи худ дур наравем, оромтарем. мо метавонем онро ҳар рӯз бубинем. пас аз хатми коллеҷ ман ба мактаб интернати худамон ба ҳайси омӯзгор баргаштам. аммо дар он ҷо дер истода натавонистам, чунки нисбати кӯдакон сахтгир набудам. дар 23 солагиам ман хонаи худро тарк кардам ва худ ва маънои зиндагиамро гум кардам. ман хонаи дигар надорам. иҷораи хона гарон аст. ёфтани кор осон нест. ман ба сифати боркаш кор мекунам ва дар ҳамон ҷо зиндагонӣ мекунам. ман ба наздикии 30 сола мешавам. оила надорам. ман ҳеҷ гоҳ дар ин бора фикр накардам, барои он ки ман дар ин кор ва умуман дар зиндагиам ҳеҷ маъноеро намебинам. намозҳоямро тарк намекунам. мефаҳмам ки андешаи ман назди худованд нодуруст аст. аммо агар худо ба ман чунин омӯзишҳоро додааст, чаро ба ман қуввати мубориза намедиҳад?